Ассалому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама нафарое ки видеора тамошо дорем. Дар аэропорти Дамадет ва қарор дорем. Як 4 рӯз чиз видео напардохтем, рости билетгирию институту дига вақтам нашид видео кунем, бахшиш. Ва ин видеора барои нафарое мекунем ки билетшон гирифтагием, дилшон дур нарава бигӯянд ки дар ҳамин ҷо ҳастанд. Айнак навои билет камтарак маълумот метем ки то моҳи декабра қимат шидагиай. Ҳам аввали моҳ, ҳам охири моҳ хай байнҷда нормални ҳастай ва через пересадка мегӯем ки нормални. Ҳамро 14 та 15 та ёфтаистем. Аввал охири моҳ 19-20 ҳазора Москва Душанбе клубам опшин ҳама нархо қимат шидагиай. Соат ба соат боло рафтаистай ва ба ҳар ҳол номерума дар комментария мемонам кадоме ки билетгир боша. Телефон кунед, агар ки бардошта натонем як бор аввал бахшишу, баъдан ягон ҳам сабчаинтона дар ватсап монем ахидам зангтон мезанам, ҳамашам бефаҳмонтона. Ва рости и бега ай Дамадет ва Душанбе ва клуб рейс ҳастай. Омадам проверкаам нестай. Аки беташвиштараш аэропорт Жуковский ки ягон бор ягон нафар шикоят накарда ки проверка бигуфта хай ҷам баъзе ҳолато проверка мекунам, баъзе ҳолато проверка намекунам, лекин тенҷай хали навози омадам ягон проверка накард. хавли акарам мепурсем бо ва дар бораи чӣ маълумот ки Узбекистон қади кам рафтаистиян одамо, як та варианти хубтареш ки одамо рафтаистиян пересадка қади масалан ҳам духтар намеспорана амуро бо қиматаш даячқа пеш 11-12 та дама гирифтем, ози 13-14-15 та ёфтаистем. Шон баъди соли нав ба билето арзонтарай ва я бизан яка салом алейкум хуби тенҷа ки я даст мизурак да мигирам. Кор боро хуб. Киҷо парвоз дори иншаллоҳ бародар. Дамадет ва клуб ҳам бега ака. 12-20 билет. Сомона айран. Чиқала вазият омади аэропорт? Вазият омадам рамгаму Tojikiston Узбекистон зимане абу лисай дестам я бучи тенҷа. Проверканес нормальная. Ами мегӯям ки вақте укас тамом ши я проверка стахши бо тенҷиши. Хай ба ҳар ҳол одамое ки документ надоран, хай муомила охи. Мегӯяри меди. Бале. Ва барои нафарое ки моро тамошо дора билет аксион чанд қайда? Билет хай маълумай нархеш 13900 рубл буд. Чанд қа пеш харида будем ака? Билет 2 ҳафта пеш гирифтем. 2 ҳафта пеш. Аҳоз ягон каса напурсидем ки чанд қа харидиан 10 ра мегӯяд. Рост дига бо нафудем қади барқарор қадори навмали ман. Ҳамин 3-4 рӯзи охир хали ку соат ба соат ҳамина чидан мегирам мақсад. Бале акаҷон. барои муҳоҷиро чӣ мегӯян ака? Муҳоҷиро хаш доман намата нигоҳдор бошад, ранг номери сух саломат билет бигирем ва ватан бирем сух саломат пеш падар. Машааллоҳ албатта ба салони хидма мерасонам, ҳамаам акаҷон шумо дар роҳи сафед ва як чиз дига ногуфта намона ки ҳамин одамое ки пересадка қадироӣ кардагем видео кардагам ҳамҷода мемонум ва ин бародармон аэропорти Внуково парвоз кард. Хайнем хали гап хабар ҳама тенҷай, ҳама зиндаву хонобод бошед. На моҳи Москва аэропорти Краснодар омадем. Да пеши таможни дар омадан ментҳо дар расидагӣ буданд. Короче қафидан одамои патент регистратсия надоранд. Ҳамаро янима кардан, короче ҳамаша янима кардан. Намондан шон дар омадан намондан. Ана дигаро ҳама касе ки регистратсия патент дора гузаштан озод. Ина таможнида ба ҳазор якта гузаштесанд. Иншоаллоҳ ҳама мерава ака. Мемарам полный Таджикистон через посадка. Ҳамаи Таджикистона через посадка иншоаллоҳ гузаштесанд. Соати 22:30 полётай насиб бошад. Ка Абдулло раҳмати калон ва билети гирифтагид иншоаллоҳ омадем ва иншоаллоҳ истишам бояд соғ саломат барем ака. Раҳмат ака.
هر کسی که عبدالله بلد میگیره دستگیری نقض میکنه همشه خشلو میفهمونه مرحمت زنگش بزنید بلیتتون هم میگیره به پرابلم انشالله میره. یا چیز دیگه نگفتن همونه که سمکو 23 کیلو بالا بیا 1 کیلو نیم کیلو چند کیلو که زیاد بیا 5000 میگرفتی انکاروچی هم بچه ها هم خیلی گرم میسن 1 کیلو زیاد میاد 2 کیلو زیاد 5000 شون گرفته ایسن بچه ها را ایشم خیلی فهم 23 کیلو باگاژ بده 5 کیلو روچنوی نمی حدیثش بزیب کمتر. Aka Abdullah yine şişten bırak. Yine. Ay sok salamat yine. Söz ayo. Ay bachoo yine. Şal kinjab day. Omoniya yani bez problem ay. یگان چی نمیپرسه یگان سخن چی هم نیسته همین انشالله براتا پاکستان سکنه لایک هم بچکنید توجیکستان با پیش براتو توجیکستان با پیش زنده باشه توجیکستان با پیش اینه پول اشتگی عبدالله اکا عبدالله اینه همش سوزای پول یگان پرابلم نیسته برات اینا Bununla soza, bununla hava yani, kolni, yagon document name pursayo chami, yagon zamchay nakin chay dohi, hamash tobriya. Bachoo aziz, inşallah ham bacha da Pakistan sakin like abiji ken ki daskiri shawa. Boshin hama ba. İnşallah hama da pesh mador modar rasin.